таҳлилгарон то рафт вусъат ёфтани муҳоҷиратро аз ду зовия нигариста ба ин васила ҳунарманду соҳибкасб гардидани ҷавононро мусбӣ арзёбӣ карданд. зараре ки агар бевосита мо нигоҳ кунем вобаста ба он аст ки то кадом андоза дар кадом шароити кори онҳо фаъолият мекунанд. Масалан аксари бачаҳое ки масалан мо медонем ба ҳамагон огаҳ ҳастанд, мутаассифона дар он фаъолиятҳои яъне он фаъолиятҳое пешбарӣ мекунанд ки шароити ё ин ки фазои кории хуб надоранд онҷа. Масалан намедонам дар шароити хунук кор мекунанд, махсус бачаҳои мо ки дар боду ҳавои гарм одат кардагӣ ҳастанд, якбора масалан сибир ба меафтанд, ин бевосита зарари калон ба саломатишон мерасонад. аз ҷиҳати мусбат гирем, агар ин бевосита ҷаҳонбинишон васеъ мешавад, сатҳи забономӯзишона баланд мекунанд, касбияташон шояд баланд мешавад дар рафти фаъолияти корияшон, чунки бевосита дар он давлатҳое ки кор мекунанд онҳо гӯем ки касбият талаб мекунанд пеш аз ҳама. тибқи иттилои раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Хатлон соли гузашта танҳо дар доираи барномаи мусоидат ба шуғли аҳолӣ қариб 8000 нафар аз рӯи 40 ихтисос ба касбомӯзӣ фаро гирифта шуда, аксарияти онҳо дар бозори меҳнат мавқеи худро пайдо кардаанд. аз ҳамин ҳисоб 866 нафарашон касбҳое ки ба бозори меҳнат баяст, яъне кафшергари барқӣ, 21 нафар бо ихтисоси кафшергари газӣ, 104 нафар барқчӣ, 40 нафар сантехник, 40 нафари дигар сохтмончӣ хатм намуда бо шаҳодатномаи намунавӣ таъмин карда шуданд. асосан ҳамино аксарияти онҳо шаҳрвандоне ки ба муҷирати меҳнатӣ сафар мекунанд ҳамино ташкил медиҳад. бо рушди илму техника ва замонавӣ гардидани инфраструктури шаҳрҳо касбу корҳои наве низ дар бозори меҳнат ба вуҷуд омаданд ки мутахассис мехоҳанд. масалан идея аз муҳоҷирони тоҷик аз раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Хатлон барои омӯхтани таъмири лифт ва чанд малакаи дигар дархост намуданд. масъулини ин ниҳод бошанд тасмим гирифтанд ки вобаста ба талабот курсҳои нави касбомӯзиеро ташкил намоянд ки хатмкунандагони онҳо дар бозори меҳнат ҷойи кори муносиб пайдо карда тавонанд.